Ассалому алайкум подписчикони азиз, умедворам ки ҳама кас аз ҳар сарбаланд хонобод инҷа се хуш омадед ба канали Бухта ҳастед. Подписчикони азиз, навори имрӯзаи мо як сарғанаҷини шведӣ баҳри шумо. Наворҳои мо баҳри шумо баҳри наворҳои мо яктаи лайка бизанед, дариқ надоред. Подписчикони азиз, молака хишро тамошо кунед, ғанаҷин гусала ҳоли ёши ҳоли дандон парфтагӣ нест. Бардоназ ба меди шохҳои дарози накне ки пародаш ҳами хеле шох дароза не ки худаш мол дар асл гусала бениҳоят попари хуб дорад, моли ғавс аст, стойкаи нағз дорад. Фақат лайкотона баҳри ҳамин мол бизанед. И хеле ғанаҷинёрам редки меғалта бародарони азиз. Хела подписчикои мо пурсиданд ки молои ғанаҷинои ёшам ки ёфте масад бигъизам ки набошам харидор навор кунед партия мо харидорӣ мекунем, моро тамошо кунед, стойкаи моро хушу. Подписчикони азиз, мол қарор дорад дар шаҳри Бухта, собиқ номи Қурғонтепа. Рақамҳои телефон 117 38 98 78. дар ин рақамҳо ватсап имо ҳаст, телефони дастӣ 24 соата кор мекунад. Масъалаи хӯрдан аҳлиш ҳамаш кафолат дода мешавад. Бениҳоят мол аҳлиш аҳли синаш бемалол меқапӣ. Подписчикони азиз, масъалаи хӯрданшам зури мехраҷад мара. Ина хуш аҳамияти ғавси мола тамошо кунед ҷадмара. Сина пари хубам дорад, чӯчакҳои ғавсаки хушрӯ дорад. Наворҳои мо баҳри шумо баҳри наворҳои мо яктаи лайка дариқ надоред. Фикра қидотон дар комментария бинависед. Рақамҳои телефона гуфтем гузаштем ки 917 38 98 78. дар ин рақамҳо ватсап имо ҳаст. Подписчикони азиз, фақат успед кунед харидорӣ кунед. подписчикони азиз, мол қарор дорад дар шаҳри Бухтар. касоне ки ба шаҳри Бухтар қарибанд метавонанд ки биён дар хонаи пеши мола бибинанд, баъдан харидорӣ кунанд. мол ягон камбудӣ надорад. аввалаш парвардигори бузург, ягон камбудӣ дида намешавад дар ҳамин мол. стойкаи нағз дорад, молак моли базебай. фақат успед кунед харидорӣ кунед. нархи мол бошад подписчикони азиз 17000 сомонӣ муомила дорад, доставка дорад. бор арқани мола хушро тамошо кунед, хеле моли базебай. касоне ки мола мешиносанд ҳамо харидорӣ мекунанд. бародарони азиз, касе харидор занг бизана харидорӣ кунад, фақат дар комментария нанависед нархотона. нарх менависед, ҷавоб намедиҳед. касе ки харидор бародарони азиз, занг бизана, телефони дастӣ 24 соата кор мекунад, ватсап имо кор мекунад. фақат занг бизанед, харидорӣ кунед. муомила дорад, доставкарам дорад бародарони азиз. дар ин нархи мо гуфтем гузаштем 17000 сомонӣ муомила ҳаст, доставка ҳаст. бародарони азиз, касе харидор занг бизана, харидорӣ кунад. ягон ҷои чиш нестак. муомила ва доставкаш ҳамаш ҳастак. ягон камбудӣ дар мол дидан намешавад. дар охир навори якҷоя дуо мекунем ки парвардигор ҳамаи бародари ғариб мусофири моро барори кор сарбаландӣ хонободӣ насиб рӯзӣ гардонад, баракат дар ҳаёту зиндагӣ ризқ рӯзишон насиб гардонад, омадани дидори падар модар зану фарзандоншонам насиб гардонад. касоне ки дар тоҷикистони азизанд, худоан иёрам ки ба ҳамаи ҷустуҷӯи ризқи фарзандоншонанд барори кор сарбаландӣ хонободӣ насиб гардонад. то наворҳои оянда, худоҳофиз.